шуғли аҳолӣ барои но касбомӯзии ройгун ҳар чорумин тоҷикистонӣ дар як моҳ $37 харҷ мекунад ва ин нишонаи табақаи миёнҳол аст. Чунин арзёбиро Оҷонсии оморӣ назди президенти Тоҷикистон изҳор намуд, менависад Радиои Озодӣ. Ба ақидаи ин ниҳод шахсе дар Тоҷикистон ба табақаи миёнҳол шомил аст, ки дар як моҳ беш аз 356 сомонӣ, яъне $37 харҷ кунад. аз рӯи ин меъёр 24% аҳолии Тоҷикистон ба табақаи миёнҳол шомил ҳастанд. вале агар ин меъёр бо мизони табақаи миёнаи ҷаҳонӣ қиёс шавад, табақаи миёнҳоли Тоҷикистон дар хориҷа камбизоат ба шумор меравад, қайд мекунанд коршиносони маҳаллӣ. дар арзёбии некӯаҳволии мардум, Оҷонсии оморӣ назди президенти Тоҷикистон на сатҳи даромад, балки хароҷоти моҳонаро ченак қарор додааст. сардори шӯъбаи омори демографӣ, шуғли аҳолӣ ва омори иҷтимоии Тоҷикистон Абдувалӣ Қулов гуфт: бинобар маълумоти охиринӣ, ки дар даст дорем, марзи табақаи миёнҳоли аҳолӣ 356 сомонӣ муайян шудааст. яъне оилае ки ҳар узваш моҳи аз 356 то 567 сомонӣ маблағ масраф мекунад, ба табақаи миёна дохил карда мешавад, қайд намуд ӯ. онҳое ки дар як моҳ аз 567 сомонӣ бештар харҷ мекунанд, ба арзёбии Оҷонсии омор табақаи дорои аҳолӣ маҳсуб мешаванд. вале агар сатҳи хароҷоти табақаи дорои аҳолии кишварро бо мизони табақаи миёнаи байналмилалӣ қиёс кунем, маълум мешавад, ки табақаи дорои тоҷикистонӣ дар хориҷ камбизоат ба ҳисоб меравад. аммо шумораи миёнҳолон ҳадди ақал 3 соли охир дар сатҳи 24% боқӣ мондааст. алишери Камолиддин, ронандаи таксӣ дар шаҳри Душанбе, мегӯяд: агар меъёри 356 сомонаи Оҷонсии оморро ба инобат гирем, ӯ ва 2 узви оилааш ба табақаи миёнҳол ворид мешаванд, чун хароҷоти ҳар узви хонаводааш аз ин бештар аст. бубинед, ман барои писари хурдам ҳар моҳ 300 сомонӣ танҳо барои уребчааш сарф мекунам. хароҷоти моҳона аз 2000 сомонӣ зиёд аст. аммо ман дар мошини иҷора таксӣ меронам, иҷоранишин ҳастам. аммо пули ёфтаам барои ҳамин харҷҳо ва хариди хӯрок сарф мешавад. намедонам акнун ман камбизоатам ва ё миёна. албатта ба ҳаминаш ҳам ба Аллоҳ шукр мекунам, мегӯяд Алишер. шукрони худо як рӯз нашуд, як рӯз мешавад. манам хеле зиндагӣ